нашрияи ҳукумати Шаҳринав номи худро аз ҳақиқати Шаҳринав ба Файзи Пешво тағйир дод. дар ҳоле ки ситоиши раҳбари Тоҷикистон дар шеъру тарона густурда истифода мешавад, бори аввал аст ки номи як нашрияро ба шахси раиси ҷумҳур рабт медиҳанд. Масъулони нашрия гуфтанд ки далели тағйири номи он зарурати замона аст. ҳикматулло сатторӣ, сардабири ҳафтанома, рӯзи 14 ноябр дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ки номи ҳақиқати Шаҳринав дигар ба воқеиятҳои имрӯз созгор набуд. вай афзуд: ҳамаи ҳақиқатро пайдо кардем. дар давлати Тоҷикистон аллакай ҳақиқат по барҷояй. баъд ин ҳамун калкаи русии правдаи замони шӯравӣ буда. акнун вақтҳои охирдаи ном камтарак нашастид. баъд мо озмун эълон кардем мисол сеираи асад зиёд номо пешниҳод кардан. баъд инҷа бояд маҳфили эҷодӣ дорем. маҳфили эҷодӣ дар иҷодия бо муроҷиатнома баромад кард. вакило ҳамин дастгирӣ карданд. Файзи Пешво ки минбари ҳукумати Шаҳринав аст, моҳе аз 4 то 6 бор 2600 нусхаи нашр мешавад. ин нашрия бо номи ҳақиқати Шаҳринав соли 1993 таъсис шудааст ва бештар фармонҳои ҳукуматӣ ва матолиби таблиғотиву фарҳангӣ мунташир мекунад. унвони ҷаноби оли 10 солаҳо боз ба исми президент Эмомали Раҳмон илова шуда, аввоили соли 2016 ба ӯ унвони пешвои миллатро доданд. бархе аз коршиносон ин рӯйдодро яке аз боризтарин нишонаҳои каши шахсият дар Тоҷикистон медонанд. таҳлилгар Азизи Нақибзод мегӯяд ки ин амал ҳам нишона аз натиҷаи шахспарастист ва агар худи президент ё наздиконаш пеши ин равандро нагиранд, чунин номгузориҳо зиёд мешавад. ба назари ин ҳамсӯҳбати радиои озодӣ, агар 10% номгузорандаҳо аз рӯи сидқ ва бовар ба чунин номгузорӣ рӯ биёранд, 90% дигар аз рӯи хушомадгӯиву худширинкунӣ ба чунин амал даст хоҳанд зад. дар гузашта ҳам дар Шаҳринав иқдомоти мушобиҳе сурат гирифта буд. соли 2016 Шариф Каримов, намояндаи тоҷиксуғуртаи ноҳияи Шаҳринав, пешниҳод кард ки пули 1000 сомониро ба акси Эмомали Раҳмон чоп кунанд. пешниҳоди чопи 1000 сомонӣ бо акси раиси ҷумҳур Эмомали Раҳмонро баъзеҳо тамаллуқ ва баъзеи дигар санҷиши афкори умум барои иҷрои ин пешниҳод арзёбӣ карданд. чунин иқдом фақат хоси Шаҳринав нест. тира моҳи соли гузашта дар шаҳри Ҳисор як тимсоли тоҷикон дар оинаи таърихи Эмомали Раҳмон, президенти Тоҷикистонро сохтанд ки 1 тонна вазн дорад. ин китоби 1 тоннагиро ки 6 метр паҳнӣ ва 4 метр дарозӣ дорад, гурӯҳе аз омӯзгорони мактаби президентӣ бо ҷамъоварии 12000 сомонӣ пули соҳибкорон сохтанд. пештар аз он Ҳикматулло Насриддинов, вазири пешини хоҷагии об ва намояндаи халқ дар шӯрои олии Тоҷикистон, пешниҳод карда буд ки дар пойтахти кишвар ҳайкали раиси ҷумҳур Эмомали Раҳмон гузошта шуда, ӯ бори дуввум қаҳрамони миллии Тоҷикистон эълон шавад. аксҳои бузурги раиси ҷумҳур ва овезаҳо аз суханҳои ӯ дар ҳамаи манотиқи кишвар ба чашм мехӯрад. аммо ба ин пурсиш ки оё каши шахсиятпарастӣ боис ба маҳбубияти бештари раиси ҷумҳур хоҳад шуд ё на, коршиносон назари дигар доранд. ба бовари Азизи Нақибзод, ин раванд натиҷаи баръакс медиҳад. агар раиси ҷумҳур ё нафари дигар аз маҳбубияти мардум бархурдор бошанд, ниёзе ба чунин номгузориҳо нест, мегӯяд ӯ. Эмомали Раҳмон ки 65 сол дорад, 19 ноябри соли 1992 дар 40-солагӣ дар иҷлосияи 16 шӯрои олӣ парлумонии вақти Тоҷикистон раиси ин шӯро ва табан раҳбари аввали кишвар интихоб шуд.